падарҷон, аз фироқат сина чокам. Бо ту дунёву бе ту мушти хокам. Ту будӣ лоиқи фахру таманно, намо бовар маро бе ту ҳалокам. ту будӣ фахри мардони диёрам. ту будӣ боиси авҷу барорам. ба ғайри модари яктову танҳо, басонак меҳрубоне ман надорам. падарҷони баномусу баорам, зи асл будӣ муҷиби ифтихорам. зи ҳаҷри ту бинолам то қиёмат, дили пурам будиву эътиборам.